салому алайкум бародарон, салому алайкум подписчикои канали таҷи хариду фурӯш. Хуш омадед ба канали мо. Дар видеонавори имрӯза 15 та мошинҳои фурӯши арзон аз 12000 сомонӣ сар мешавад ки беҳад мошинҳои хубанд. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва ҳама ядуна лайка бародаро баҷақед. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Аз ин пас иншоалло беҳтарин наворҳоро ждат кунед. ин ҳафта иншоалло мол бозори ҳоҷи шариф мешавад. ҳатман ждат кунед. худо нигаҳбонтон бошад. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экран. якум мошини фурӯшӣ Matiz. соли баромадаш 1999 солаи сӯзишвориш бензин газай, кузов хачибегай бародар, объем мотор 1.1, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега нархша 17500 сомон мега бо савдо карда мешавад. нархаш 17500 сомон. документ доштааст. ягон камбудӣ мега надора. мошинчаи хубай. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро метавонед муроҷиат кунед. бештар маълумотро соҳиби ҳамин мошин худаш гуфтагия ки мерасонам. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. дуюм мошини фурӯшӣ Lada Priora. соли баромадаш 2015 солаи сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 динамик дорад, калонкои калон. чӣ хеле шумо мақсад бародаро дар сурат дидаисем та мошинча навай. нархша 52000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ҳуҷҷат ҳам доштааст. ҳамаш хубай. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат бародаро бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra A. соли баромадаш 1995 сол, сӯзишвории бензин газ, кузов седан, объем мотор 1.8, коробка передачи механик. мошин дар ҳолати бад қарор надорад. мега нормалияй. 4 балони нав дора, аккумулятори нав дора, 9 моҳ ҳуҷҷат дора бародаро. мақсад мегирӣ бе ташвиш ҳай карда мешава мошина. мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа. нархша 26000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат муроҷиат кунед бародаро. чорум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata. соли баромадаш 2009 солаи сӯзишвориш гази холия бародаро, кузов седанай, объем мотор автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. заднида камера дорад бародаро. гази евро 5 дора. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ мега надора. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 60000 мега бо савдо мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро марҳамат занг занед. бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. мошинча хуба, ягон камбудӣ надорад. панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla. соли баромадаш 2008 солаи сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин бародаро вагони мошина, ягон камбудӣ надора. нархша 89999 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат растамошка каагия бародаро. мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. Каролай хуба, ягон камбудӣ мега надора. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. шашум мошини фурӯшӣ Toyota Vitz. соли баромадаш 2007 солаи сӯзишвориш бензини холия бародаро, кузов хачибегай, объем мотораш 1.2, коробка передачи автоматай. мошин нормалия состояниш мега. харидори аниқ боша мега ба телефон занг зана бо гап мезанед. нарха 6000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани шумои нашод, документа дига чизос бародаро марҳамат ба рақамҳо занг занед. соҳиби мошин мефаҳмонад. бештар маълумотро худаш мерасонад. ҳафтум мошини фурӯшӣ Starex. соли баромадаш 2002 солаи сӯзишвориш дизелни бародаро, кузов универсал, объем мотор 2.2, коробка передачи механикай. мошин фурӯхта мешавад. срочно мега мотораш простояй. мотор, коробка, вагони задагияй.
мошин мега ягон камбудӣ надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Документош ҳамаш садай. Документам дорад. Нархша 60,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. Документам дорад. бе ташвиш мегирӣ мошинчаро ҳай мекунӣ. 60,000 сомонӣ нархи ҳами марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурушӣ. ваз 2101. соли баромадаш 1980 солай. сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.1, коробка передачи механикай. мошин мега бародаро камбудӣ надора, аз даври СССР-ай. нархша 35,000 сомонӣ мега. мошоалло ито қимате. 35,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро мошинчаро хитон бинед. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат аз даври СССР мошин ки маъқултон боша, ина мотора бинед бародаро чӣ хел навай. ягон камбудӣ мега надора, фақат мегирӣ истиноси я ремонтш мекунӣ, бо ҳай мекунӣ, я фасонш мекунӣ, бо ҳай мекунӣ бародаро. нӯҳум мошини фурушӣ. бародаро ина танген. соли баромадаш 2013 солай. такси мега задагӣ нестак, ягон ҷорам мошинам задагӣ нестак. бо алиш карда мешавад, мега ба Opel Caravan ё Zafira. алиш маслиҳат мекунем мақсад касоне ки харидори ҳамин қадан ядодагии бародаро бахшиш. нархша 50,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экран нашод дигар чизош хитон метунед занг занед. ҳами соҳиби мошин хитонда мефаҳмона бародаро. марҳамат занг. даҳум мошини фурушӣ. Daewoo Leganzer. соли баромадаш 1997 солай. сӯзишвориш бензин газай, кузов седанай, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа, Бохтар. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 12,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумои бо савдо карда мешавад, марҳамат занг занед бародаро. мошинчаи хубай. 11 мошини фурушӣ. такси 3333 бародаро. Toyota Corolla. соли баромадаш 2006 солай. сӯзишвориш бензин газай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фақат такси 3333 мега мезанем. ҳами мегирӣ мақсад я документ я истиноси тӯриш мекунӣ, фақат сумкоркунӣ я сар мекунӣ бародаро. нархша 59,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, харидорӣ кунед бародарои азиз. 12 мошини фурушӣ. Opel Astra G. соли баромадаш 2004 солай. сӯзишвориш бензин газай, кузов караванай, объем моториш 1.6, коробка передачи механикай. бародаро мошин гази евро 4 задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 48,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. документам дорад. ягон камбудӣ мошин мега надорад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат алё куне. нархаш 48,000 сомонӣ. 13 мошини фурушӣ. ваз 2102. соли баромадаш 2007 солай. сӯзишвориш бензин газай, кузов седанай, объем мотор 2.4, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб мега қарор дорад. алишан мешидааст. ба Мерседес алиш карда мешавад. нархша 28,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори ин рақамҳо дар рӯи экрани шумои WhatsApp имо дорад, занг занед мега бо гап мезанем. алишан мешидааст. нархш 28,000 сомонӣ гуфтем бародаро. рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бо алишан мешидааст мошин. 14 мошини фурушӣ. Daewoo Nexia. соли баромадаш 1995 солай. сӯзишворӣ газ бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 18,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ҳуҷҷатам доштааст.
کسانی که خریدار رقم ها در روی اکران شما برادران مرحمت زنگ زنید. بیشتر معلومات را نشد نکسی صاحب همین ماشین خودش میرساند. این ماشین چرا برادر خودتون بینید. 15 ماشین فروشی اوپل استرا اف سال برآمدش 1997 ساله، سوزشوارش بنزین گازی، کузов хачибек، объем мотор 1.6 коробка передачи механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. گازی евро 4 دارد برادرها. موتورش اینژکتور. ماشین در حالت خوب قرار دارد. میگه یگان کمبودی ندارد. ماشین قرار دارد در شهر قرغانتپا بختر. نرخش 38999 سومون. میگه بو سودا کرده میشود. کسانی خریدار رقم ها در روی اکران شما مرحمت زنگ زنید برادرها.